3 миллион месӯза як хувари тоҷик як апа илтимос беҳаққурат шава. Мо як тараф бародароро мефаҳмонем, илтимос мекунем, мегӯем истифода набарен, аи тараф духтаро сар кардиянд. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи баракату бародаро. Ман Абдуғафур Ҳусайнов, канали Тоҷдорон. Имрӯз мо 4 та сухан мекунем дар масъалаи каршеринг. Рӯз то рӯз шумораи шикоятҳо хеле зиёд шуданд. Бисёриятон дидагиен медонед. Последни 4 сол шуд ман дар ин масъала видео мекунам. Даже как минимум як 50 садама уже рафтагим, бародарода ёрдам кардагим дар Инстаграм, дар Телеграм, мисол дар YouTube ҳастай. илтимос мекунем, папрасид мекунем, истифода набарен, лекин мутаассифона бародаро бовар намекунанд, шавқу ҳавасшон зиёда, нафси худшона қапида наметавонанд ки бачаҳои ёш. Ҳозир бачаҳои ёша як тараф монем, аи тараф духтаро сар кардиянд, апаву хуварои мо. илтимос беҳаққурат шавад, чунки ман медонам ҳастанд бачаҳое ки серану ҳаққурат мекунанд, тара чи мошинайкини чи гуфта дар Инстаграм хеле суханҳо нависта буданд вақти ман видео кардам. Биёен як момента якдигарро ҳурмат кунем, якдигарро дӯст дорем. Ана касе ки набошад духтари тоҷик аст, духтари мусулмон, апаву хувари мову шумо. Ба ҷои ёрдам, ба ҷои сухани хуб бисёр лада бародаро ҳаққурат мекунанд, ин нодуруст аст. нигоҳ кунем бародаро, ман ҳозир полностью поподробно шумода мефаҳмонам. Каршеринг, конечно, ҳозир савол меояд ки каршеринг чи аст? Ҳастаи бародарое ки намедонанд. Каршеринг бародаро агар тоҷикӣ категирем мисли рентакар. Дар Душанбе ҳастай ку рентакар шумо мисол бародаро аренда мегиранд, ягон рӯз истифода мебаранд. Холоса всё то же самое. Ирам ҳамин хелай дар Россия, дар ҳама шаҳрҳои Россия, мисол Москва, Казан, мисол тарафҳои Питер, Сочи ва дигару дигар. Но ира мешавад ки 5 минут арендагирӣ, мешавад ки 10 минут арендагирӣ. Хоб, каршеринг, рентакар баъд номи компаниё ҳастай. Мо ҳозир сухан кардастем дар масъалаи Делимобил бародаро. Делимобил именно яке аз пасттарин компанияе ки ҳозир дар ринки Российской Федератсия қарор дорад бародаро. Не только шаҳрвандои тоҷик, балки шаҳрвандои узбеку, қирғизу, қазоқу, Доғистону, урусу, чечену ҳамаро фиреб мекунанд ино. Хоб, чӣ хел ман ҳозир шумода мефаҳмонам. Шумо имрӯз ҳуҷҷатҳои ронандагиро получат мекунед, пага метавонед регистратсия кунед дар компанияи Делимобил. Дар ягон ҷои хел условия нест. Конечно, мо шумо фикр мекунем, мегӯем хела выгодное предложение, но агар мо аз тарафи чиз гирем, мисол таҷрибаи зиндагиву дигар, даже як ҷо мехоҳӣ мошини арендагирӣ кор кунӣ ё ки як ҷо рафтанда, вақти имрӯз правата гирифтагӣ пага дата ҳеҷ кам мошин наметиҳад. Хоб, шумо таҷрибаи кориву ҳай кардани ронандагӣ надоред, не ки шумо уже мошин мегирен ай Делимобил. Худо нишон натиҳад. Ҳастай бародарое ки мегӯянд ки ҳамаро созай кунӣ, ягон чӣ намеша. Мо ҳозир шумода мерасам, нигоҳ кунед. Дар ҳолате ки шумо вақте ки регистратсия мекунед, вақти регистратсияда шумо полностью договорро подписатсия мекунед, имзо мекунеду розӣ мешед ба ҳама условияи компанияи Делимобил. Хоб, ман шумода ҳозир мефаҳмонам. вақте ки шумо имзо мекунед, дар ҳамунҷа нависагие ки дар ҳолате ки шумо садама мекунед, бояд ҷошта пули анавая тиҳед, пули ремонти мошина тиҳед. Агар ки пули ремонти мошина натиҳед, то мошин ремонт шидана бародаро ҳар рӯз мисол ин мошини бо тарифи поён шуда ҳар рӯз 8000 как минимум пули аренда меспоред. Шумо тасаввур кунед, мошин 3 моҳ, 4 моҳ, 5 моҳ ки соз мешавад, ҳар рӯз 8000 аренда аз шумо мегирад. ин як момент. Дуюм момент, шумо наметавонед ки мошина ягон автосервиси хутонбарин соз кунед. Наметавонед ки биравен запчаст заказ кунед, хутон специально соз кунед. Даже дар ҳолате ки мо рафтем, ман как минимум як 40-50 садама зиёд может быть рафтагием, ма гап задагим представители компанияи каршеринг Делимобил катем, мисол коригаро дигар ҳама вақт фақат договорда силатсия мекунанд ки договорро бояд мехонданд, договорро имзо намекарданд, бояд ҳай намекарданд, вақти задан виноватанд. Конечно, инҷа вақте ки садама кардем, шумо виноват ҳастем. В любом случае, хулоса рафту одамие мисол бародаро, ина мо садама мекунем, дур намерем, мисол Volkswagen Polo мисол да, Volkswagen ина мисол Polo. вақте ки шумо дар Volkswagen садама мекунед, ина ҳамин мошинаи бародаро, мо агар вайш намекунам, мисол хелиш мекунем, ина мошин. дар ҳолате ки шумо садама мекунед, одамие ягон кас намехоҳад садама кунад, бачаҳо, ягон кас, на ман, на шумо, ягон кас намехоҳад. одаме ки мехоҳад, ман намедонам чӣ хел сухан кати бифаҳмонам, вай чӣ одам аст. хулоса чиро дар назар дорам? одамое ки 50 сол таҷриба доранд, все равно садама мекунанд. ҳуш телефон да мешавад, фикр дар дигар ҷой, аз пеш яке тормуз мекунад, як кас мисол, як зимистонай барф мепартояд, ҳар ҳолат шуданаш мумкин аст. дар Казан як бародари тоҷик вақте ки садама мекунад, шояд бародарҷон шумо тамошо кардаста бошед, ҳатман дар комментария нависед, как раз анамо агар хато накунам Volkswagen Polo дошт, куни мошинаш мекафа бампер камтар,
ана шояд айдрени бампер ягон чизи дигар шакл шида бошад ё не? чанд пул? ина барои шумо як савол. чанд пул дарем? агар зур равад ам бамперша 15000 20000 мисол мегири. зурша даже Volkswagen Polo аст. Ну хорошо, пусть будет 30000 бародаро. Кор кунам мисол на 100000. Правильно? Но нет. 360000 буд ёки поён ёки боло агар хато накунам. Барои як бампера яқиб задагӣ. хулоса дар ҳолате ки садама мешавад, дар каршеринг дилимобил вақте ки шумо садама мекунед, ҳар як запчасте ки ваё заказ мекунанд ай официальни дилер астай бародаро. яъне нархошон 2-3 баробар зиёд астанд чем дар авито бидан. И як. дуюм, ҳар як қисме ки мисол мошина ҳуӣ мекунанд, масалан бамперу, болтуш, мисол багажу, дигару дигар, ҳар як таю 600 рубл, 1000 рубл бо ҳаққи усто ҳисоб мекунанд. хулоса вақте ки шумо садама кардед, ай пеш бампера задед, фара задед, капот каҷала шудаги, итог медонед минимум қариб 600,000 рубл мешавад. вақте ки садама карден, чӣ кор кардан дар кораи уже мо бо айрӯи таҷриба мегӯм шумо да бародаро чанд бор рафтагӣ манда занг мезананд. ҳаста як функсияи дигае ки мақсад дар каршеринг мисол представитело меоянд, даже будан моментҳои угражат мекунанд, метарсонанд, фреб мекунанд бо ҳастаи дастони одамош. хулоса вақте ки шумо худо нишон надиҳад мисол садама кардед. вақти садамада илтимоси калон бародаро биёен як хеле по-братски ҷои ДТП намегирезем. яъне дар ҳолате ки шумо садама мекунед, аз ҷои садама дигар ҷо рафтед, хотя бы 1 метр уже правои шуморо лишад мекунанд. и дар рӯи қонуни Российской Федератсия ҳастай бародаро. скрытие с места ДТП праватона лишад мекунанд. вақте ки шумо садама мекунед, агар шумо дар автомагистрал қарор доред, яъне мкату, шассеву, мисол проспекту чизои калонда, шумо всевозможное чиза нигоҳ мекунед гирду атрофа, тонистед агар аварийни знак мемонед, мошина аварӣ кати, агар натонистед якум очот ҳаракат мекунед, аз мошин баромада мегирезен, мерин як ҷои вайда безопасни ҷода мерин. рафтен якум очот бародаро занг мезанед 112. 112 ин служба спасения, мисол барои пожар, барои милисо, барои ДПС дигару дигар. шумо занг мезанед 112. дар ҳамонҷа шумо полностью вақте ки ҳамин адреси ки шумо мисол рай мошинай шумо дар инҷа садама кардеда, мисол инҷа садама шуда, ҳаминҷа нигоҳ мекунед парада домоай, мисоли гап, ё ки дар инҷа ягон магазинай, шумо дар ҳолати садама адреси ҳамун дома дар и 112 шумо мегин, адреси дома мегин, ё ки 112 шуморо бо гаи пайваст мекунад, дар вай мефаҳмонед. дар ин ҳолат бародаро гаи меояд. вақти гаи омаданда пешавӣ бо шумо каршеринг да занг мезанед, каршеринг меояд. баъда як вақти муайян каршеринг мебиёяд, чиза сурат мегирад, мисол аки фотокамераи тоҷикиш кардем, мақсад полностью фиксировать мекунанд ҷои садамара. садамара фиксировать мекунад, баъд рӯй мекунад типа независимый эксперт да, мисол эксперте ки оценить мекунад ушерба чанд пулда мошин мисол садама шудагия да, мисол ушерби ки мошин дагия, мисол фар шикастагия, мисол бампер, скрытие повреждению дигару дигар. баъда як вақти муайян калкуляцияра равон мекунад шумо да. ай рӯи калкуляция шумо бояд платит кунем. мисол меорем бародаро, биёин ман дар инҷа вай мекунам шумо да озӣ. садама шуд, садама таги пускай будет 600,000. ҳаминҷа 600,000 садама. хоб дар ҳолате ки шумо агар нарушение кардагӣ набошед договорда, мисол дар состоянии алкогольного опьянения набошед, маводи мухаддир мисол ягон чиз истифода бурдагӣ набошед, скоростона баланд кардагӣ набошед, светофор сурх нагузашта бошед, мешавад садама, успед накарден, уступид накарден, дар ин ҳолат нарушение договори каршеринг намешавад. дар ин ҳолат шумо да уже скидка мешавад таги 50%. дар ҳолате ки вақти шумо да 600,000 гуфт, и скидкаи франшиза меган дар Дилимобил. дар ин ҳолат 600 мисол агар хато накунам, ман дар инҷа камтар ба фикрам 90,000 ҳамура первоначалниш дар скидка истифода намешавад. примерно ози конечно инҷа мо 50% бигем 300,000 мешавад, лекин дар инҷа ман таги як примерно агар шавад, мумкин ки ами 350 ё ки 370,000 мешавад да, примерно бародаро. ма барои чӣ ки чанд боре ки рафта будам, ҳамахе гуфта будам, скидкаи 50% намекунем гуфтам. бо и муддати як суткада, як суткае ки шумо платит мекунем бародаро, дар муддати як сутка. агар ки рафту дар ҷош платит кунем шумо сраза, бо минуси вай мешавад да, минуси 10% дигар мешавад бародаро. мисол 370 буд, примерно мумкин 350, 360 ё ки так 370 ки бошад, мумкин 37,000 мешавад минус. где-то 37,000 дигар минус мешавад аиҷа. получается
340 чанд. خب 343 یکی 327 میشود اگر خطا نکنیم برادران. математикамон хуб нестай. Но як хуиши бародарона худо нишон надиҳад. Илтимос, ман ба шумо тавсия наметиҳам. Ман дидагим бародарои тоҷика, ман дидагим хоҳарои тоҷика, ман дидим оби дидаи падару модару акаву хоҳару мисол шахсиятое ки дар ҳамин ҳолат ғалтидан кошке гуфтанд мо истифода намебарем, ҳамин чиз барои мора дар кор набуд, мо гӯш накардем. оби дида мекунанд вай мекунанд, но уже поздно мешавад, ба мегӯям мо платид накунем брем. худаш аз рӯи ислом агар мо зигирем, мо алҳамдулилло ки мусулмон ҳастем, вақти моли як каса вайрон кардем, мо бояд платид кунем. Так, боз як секунд. Кар шеринг. Далши чӣ гап шидестае бародарон? ҳозир шумо Тоҷикистон даед. мақсад хона да, мақсад шумо дар хонаед. Ана садама кардагиен як чанд сол пеш шудагие. ҳозир дар Тоҷикистон ай компанияи каршеринг бародаро ду-се бародари тоҷик рафтестай ай ҳар ҷо ҳар хел гап мезананд. мисол ма конкрет ниша намедонам, метарсондиянд, ҳар гап мегуфтиянд, суд мекунем, дигару дигар мекунем. илтимос мақсад пули ҳамун садамаро битиен. лекин пули садамае ки дар ин ҷо мисол 200 000 буд, вақти тоҷик ба хонаи шумо меояд, дар он ҷо уже 700 000 бародаро. мефаҳмед? ҳамин чиз барои шумо дар корай. ё ки дигар ҳолат, дар зимистон як бародари тоҷик каршеринг ай мекунад, ана рушникша вай мекунад. мебардора, намебардора, чӣ хел намеша, штрафш 105 000. рушник часпидагие, системаш кор мекунад, 105 000 бародаро. Телефон чут нормально у тебя. Красавчик. Устал? Нормально бывает. Нигоҳ кунед бародаро. вақте ки рушник мечаспа, ях кардагие 105 000 бародаро. 105. ин чиз ягон хел дар рӯи закону одамгарию чиз туғри намегирад. бародар 105 000 намеспорад, ба хонашон меояд таги 300 000. ана ку далши шумо хулоса барорен. стоитай ё не? дар ҳолате ки передача рул мекунен 50 000, дар ҳолате ки передача рул мекунен вай одам права надорад 200 000, 100 000 штрафай. як бори дигар як хоҳиши бародарона. ба ҳама бародарои тоҷик, апаву хоҳаро дигару дигарое ки мисол ронанда ҳастанд, ҳамин видеоро расонен, биёен ҳамин рӯз ҳамин вақту соат омадае ки мо ҳамин чиза истифода набарем бародаро. чунки хеле зиёд шидан шикоятҳову мисол муроҷиатҳои бародарои тоҷик. ман мефаҳмам шавқу ҳавастон зиёда, лекин нафси худтона биқапен, аюда брен як мошин бихарен, баъд спокойна бигарден. ягон камбудӣ бошад нависед, иншоалло дар оянда ислоҳ мекунем. ассалому алайкум.